рақобатҳои ҷудо дар доираи бозиҳои олимпии Париж 27 июл шурӯъ мешаванд. 378 ҷудокори 122 кишвари сайёра барои ҷоизаҳои олимпӣ мубориза мебаранд. Кишвари моро бори аввал дар таърихи варзиши кишвар 6 ҷудокор муаррифӣ мекунад. 25 июл маросими қуръакашии мусобиқаи ҷудо доир гашт. дар вазни 66 килограмм тоҷикистонро Эмомалӣ Нуралӣ муаррифӣ менамояд. Эмомалӣ дар даври аввал озод аст, дар даври дуюм бо ғолиби ҷуфти Барруч Шмайлови исроилӣ ва Абдураҳмон Бошитаи марокашӣ рақобат мекунад. дар вазни 73 килограмм Беҳрӯзи Хоҷазода муаррифгари кишвари мо аст. дар ин вазн 30 ҷудокор барои мақомҳои ифтихорӣ мубориза мебаранд. Беҳрӯзи Хоҷазода бошад, дар даври аввал бо варзишгари канадагӣ Артур Маргелидон нерӯ месанҷад. вазни 81 килограмм Сомон Маҳмадбеков дар ин вазн майдондорӣ мекунад. Сомон дар даври дуюм бо намояндаи Фаластин Фарес Бадавӣ рӯбарӯ мешавад. дар вазни 90 килограмм 29 варзишгар роҳхати бозиҳои олимпиро ба даст овардааст ва Комроншоҳи Устопириён бошад барои баромадан ба даври дуюм бо варзишгари испанӣ Тристани Мусахлишвили ба татамӣ мебарояд. Ҷаҳонгир Маҷидов дар вазни 100 килограмм бо Ауралиен Дайси фаронсавӣ рӯбарӯ мешавад. паҳлавони сангинвазни мо Темур Раҳимов дар даври аввал озод аст. дар даври дуюм бо ғолиби ҷуфти Эрик Абрамови Олмонӣ ва Цетсенценгел Отхуи Муғул рақобат мекунад. Темур Раҳимов дар як сабад бо рақиби сарсахти худ Алишер Юсупов ҷойгир аст. ёдовар мешавем, ки ҷараёни сабқатҳои варзишгарони тоҷикро телевизиони варзиш ба таври мустақим пахш мекунад.